Салом алейкум ба ҳама мардуми тоҷик. Ин аҳоли чойхӯрӣ ранг надора. Ай муҳоҷир ҷамъшидагӣ рафтагия дар Тоҷикистон, ай муҳоҷир ҷамъ, агар ӯ пула шумо аксари хитум бите, шумо ӯ дакуни одам мегӯед. Пул ай мардуми муҳоҷир ҷамъ шудагия, хитум ба хитум рост намегирен. Хитум ба хитум рост намегирен, хеса ҳамдигар таку фалон кадеседа ҳамунҷо. Е ӯ пула киҷо кард, ӯ чека ита кард, ӯ чека ута кард. Муҳоҷир дар рӯи Аллоҳ хайр кардагиай, фикрша намекунад. Не ки шумо барои пули муҳоҷир дидӣ, хит ба хит хитна хурдестен. Изо накашен. Ай бизора надунен. Ҳама порахӯрен билад. Ҳамаи шумо ку, ҳама ай ҳисоби пули ҳами муҳоҷир шумо да фоида набоша, шумо хит нака медурунем барои пули муҳоҷир. Калотун ғавз кардаги секилои гӯш мекуна калотун билад. Ҳоли муҳоҷиро дар ҷай нихелай. Ай ҳоли ё хурдесен насиб накуна ягон тута. Имрӯз эй рӯтуна сиё мене дар ҳамин видео мо барои муҳоҷиро ета менем. Ягон чӣ намекунем. Ҳама черезем. Ду одами шиноста мешиноси дар фалон территорияи Россия, о ҳамун дар греб мебара, о я одам мера мета ки сери пурай. Гишноҳо дар берно гаштестанд. Ҷои хов надоранд. На корай, на ягон чи муҳоҷир, ай кор берунаш кардаган, ай хобгоҳ берунаш кардан, пул надорад, шумо чун чӣ гуфтестен блядь блогеро. О бирен ӯ мардака ҷои хов шуден. Бигирен 10-15 кас дар берун хоҳад, бигирен ҷои хов шуден агане. Ай пули ғариб, ай пули мардуми муҳоҷир хурдестен. Охи блядь. Вой бля. Намедунам барои шумо блогеро, барои шумо мошеннико блядь, кепкотун каҷаги ришотун меган, валло рӯтуна сиё мекунем, валло мегӯем ку хурдагитун ҳармай. Тамоми блогерит кадимет боше набоше, барои ҳамат мегӯм. Чува мардумуш нимуш дар беруни мардуми муҳоҷир ғам яча намехӯри блядь. Бечораи муҳоҷир тамошо, ҳа ай ҳисоби муҳоҷир як гап меша, карта чи реклама мекунӣ, охи батра агар як тинда нам наку, ту бикшанди кора намекунӣ. Хесе барои уну занака 1 миллион ҷамъ кардиян, хесе ҳамдигари қати ҳамдигар одамкушӣ кардестен, рӯтуна сиёҳ кардестен, чӣ кор дорӣ? Кия кадмит барои пули ҳамун ҷамъ кардагӣ, уна барон ҷамъ кардай, хай маладес кардай, бурдай додай. Ту чӣ, ту ки бо ай ки ҷо пайдо шудай мехезӣ, ӯ мардака ту допрос менӣ, гуфти ҳам гапҳои брачкаи рали ки ту чӣ била ягон прокурорӣ мехезӣ ура ту итари утари кати ӯ разбор кардеси ки давай чек ба ӯра буро итари ту чӣ дабича кардеси барои ина муҳоҷир, ту да ӯ қати ӯ разбор қати ини муҳоҷиро шумо гап занед ки инеҷа муҳоҷиро мондагиян, қати иниё гап занед шумо чӣ ҳол доранд? Ҳамат пиздид мекунӣ, ҳамат ку ай хотир инами пули ҳам муҳоҷир гаштесен, зиндагитона пеш буресен, дигар маст шидагиен, дигар пула дидагиен, ридагиен. Я хел гаренид бо гам мезане ку ма кароли ютубум, ягом чӣ нестен. Кароли ютуб шида нашида ай ҳисоби они сағраи камбағало шидагӣ, ай ҳисоби они муҳоҷиро шидагӣ. Нуни даҳантун ай ҳисоби ана муҳоҷиро ай. Касе бошӣ набошӣ. Обращение барои тамоми блогеры, барои тамоми офизе ки ҳами нанам хе ситуация ки мо дар ғардагӣ маҷбур шудагим ҳамин гапа гуфтагим, барое ки мембирам ирӯз пуга. Ирӯз намбирам, пуга мембирам. Ку биё ай ҳолом ба хабар бош. Бачаҳои муҳоҷир ҳаматунда муроҷиат мекунам, касе бошӣ набошӣ муроҷиат мекунам, ҳамин видеои ман мекунам, ҳаматун дастгирӣ кунед, тамоми ҳамин бояд ҳамин видеои ман дар ҳамун тамоми блогерро бояд бираса бинам. Муҳоҷир кадмет бошӣ мардакӣ. Кадметун боше, ай ҳисоби мо ту мардум зиндагӣ доранд, иншаллоҳ ки мо хайромун ништиягай. Ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд, карта парта ита ута ку, иншаллоҳ ай ҳисоби мо зиндагӣ доранд, не ки мо дар иҷа ё зиндаем ё мурдаем, ира Худованд худаш медонад, не ки ҳамин видеои ма кӯшиш кунед ки ба тамоми ҳамин инсонҳоро бирасонед. Гуфти ҳамво ки биҷиқен ҳамво бинанд, ҳамин гапа барои ҳамво гуфтагием. Ассалому алайкум барои ҳама. Муҳоҷиро ҳаёту набурорен. Ҳамин даф ҳамво барои муҳоҷиро, э муҳоҷиро дастгирӣ кунед, муҳоҷиро итари кунед ку шумо муҳоҷир уда дастгирӣ накунед, ҳамин ҷа дастгирӣ кунед, ҳамин ҷа мардум хорузоранд. Дастгирӣ накун, на бинависед, ди нахӯ, тамом всё, дастгирӣ пасгирӣ нест, ай ҳисоби мо хурдестем, нест дастгирӣ. Пул надорем, бекорем, мурдестем. Ҳар рӯзам мурдаи шидестаина, дутаи сетаи шидестай. Киҷо бирем? Модарому фарзандому даҷа фридагӣ. Ҳама маҳкам. Ғами моро кӣ мехӯрад? Фақат ҳамун гапотун дар ютуба. Муҳоҷироро и такми ягон кор накардестем. Фақат через шидеста. Рӯи кардестен, кадомеро мешиносе, через ҳамун бар одами хуча мета, одами бечораҳол мундагиай. Дин ҳар рӯз рафту 15 кас дар берунай, нуни хӯрда надорам. Ку бихе унура дастгирӣ ку. Илтимос, ҳамин видеои маро бирасонӣ ба ҳаму. Ба ҳаму калағавсое ки ҳисоби ҳамин ҳисоби ана муҳоҷиро мехоҳанд, иминои ҳаму калағавсое ки мехӯранд ҳисоби ҳамин анамо да бирасонед. Нафрат барои ҳамин блогерое ки ҳамин ҳисоби ғарибо хӯрдага, нафрат ба ҳамо дорам. Ҳеҷ карам гап назанам, не ки гап мезанам. Ҳамин рӯз ҳастам, пага нестам, ҳамин рӯз гап мезанам ки ҳама дар ҳисоби ҳамин мардуми муҳоҷир хӯрдесе. Нафрат ба ҳама дорам. Кадимет гап дорӣ, дар ки ҷое боша, дар ки ҷое набоша, инам хе мерам бо прямой трансляция қатӣ лоб на лоб гап мезанам. Касе боши набоши, ҳамин блогери чизе ҳасти нести, фақат ҳамин ғариба хӯрдагӣ гап мезанам дар борад. 8 сол мешава ан ҳамин хӯрдесе на ҳисоби ғарибо дар канало. Муҳоҷиро ҳаматонро Парвардигор тавфиқи имон бита, Парвардигор ҳаматонро нигаҳбон боша. Худтонро эҳтиёт кунед. Иншаалло ин рӯзо мегзара, иншаалло ин вазъиятҳо иншаалло ай Худованд умед дорум мегзара, не ки дидаву рӯи ҳамин одамое ки ҳамин инсоное ки иминое ҳамин фиреб кардагӣ моро ҳамин вақт ҳамин хел кардагиан ку Худованд ҷазои ӯро бита. Мегӯянд ку дар дунё луқмаи ҳалоле ки як тика як аз ҳаром хӯрдӣ, фарто рӯзи қиёмат дар пеши Аллоҳ ҷавоб мегӯй. Не ки ман ҳамин зинда ва ҳаё бошум, не ки мурдумам, не ки ман меқапум. Дар уҷарам боша, дар ҷойрам боша, меқапум, мегӯм инам хеле. Як бор салому алейкум ба ҳама. Сум гирифтам насия, рафтам сари Россия. Сум гирифтам насия, рафтам сари Россия. Баромамай самолёт, бовар ки сар шид ҳаёт. Баромамай самолёт, бовар ки сар шид ҳаёт. Дар фурудгоҳи дамадет бохӯрим омад Ҷамшед, дар даҳанаш сигарет, гуфтак боид привет. Дар фурудгоҳи дамадет бохӯрим омад Ҷамшед, дар даҳанаш сигарет, гуфтак боид привет. Баромем ай аэропорт, шиштем дар мошини Форд, гузаштем ай поворот, баъд гирифтем оборот. Баромем ай аэропорт, шиштем дар мошини Форд, гузаштем ай поворот, баъд гирифтем оборот. Баъд рост шидем дамакат, раҳо при плакат, рост рафтем Ленинград, дарашидам бетоқат. Баъд рост шидем дамакат, раҳо при плакат, рост рафтем Ленинград, дарашидам бетоқат. Расидем дар ҷои кор, бо қатими як сумка бор, гаре нишидам афкор. Короче, хидма кардам хору зор, Бромада хайшер қабоқи ранги зибир гуфта ки гӯш кун мара фуромӯш кун мара. Маиҷам бригадирам, гарени сахт мегирам. Помощникаш Ҷурабек субсияи ранги дек рагардиш ранги Шрек мезана кам-кам брек. Бадрос шидем да вагон, да болои уста самогон. Ду тоҷик, се қирғиз хованд, даҳаношон гиз. Бадрос шидем да вагон, да болои уста самогон. Ду тоҷик, се қирғиз хованд, даҳаношон гиз. Сум гирифт Насия, рафту сини Россия. Фуромамай самолёт, бовар ки сар шида ёд. Фуромамай самолёт, бовар ки сар шида ёд.